дар кохи матбуоти шаҳри Хуҷанд ба муносибати нахустнамоиши филми ҳунарии «Аз миллион яке» нишасти хабарӣ баргузор гардид. Коргардони ҷавон, роҳбари муассисаи давлатии суғсинамо ба номи Комил Ёрматов Муҳиддини Музаффар маълумот дод, ки филми нав шарҳи ҳолӣ буда, аз рӯзгори бунёдгузори Маркази байналмилалии рушди инсон САМО ривоят мекунад. Филми «Аз миллион яке» аз ҷониби муассисаи давлатии суғсинамо ва дастгирии Маркази продюсерии Футура Магнум бо иштироки ситораҳои синамо дар се қитъа Осиё, Аврупо ва Амрико рӯйнавор омадааст. аз як сценарии бузурге ки мо доштем дар охир ду филм таҳия гардид. Яке нусхаи кинотеатрӣ ки 96 дақиқа аст бо номи «Аз миллион яке». Дигаре нусхаи филми телевизионӣ дар 5 серия бо 45 дақиқагӣ бо номи «Пайраҳаи мураббӣ». Яъне ин ду филм комилан аз якдигагиш фарқ мекунад. мо хеле ифтихор мекунем ки дар арафаи 92-солагии синамои тоҷик, ҷашни синамои тоҷик филме офаридем ки он дар аввалин бор дар Русия, дар Қазоқистон, дар Қирғизистон, дар Тоҷикистон, дар Ӯзбекистон нахустнамоишаш баргузор мегардад. ин аввалин кори тими эҷодии суғдсинамо буд ки дар 8 давлати дунё сабт гардид. Ин аввалин таҷрибаи гурӯҳи эҷодии мо буд ки на танҳо дар майдони навори Русия ва Қазоқистону Қирғизистон, балки дар он ҷо бо ҳунармандони русу қазоқу қирғизу ӯзбек кор кардем. Дар нишасти хабарӣ продюсери генералии филм Назирке Кибаева изҳор дошт, ки нахустнамоиши филми «Аз миллион яке» дар шаҳрҳои Москав, Казон, Алмато ва шаҳри Душанбе дар сатҳи баланд баргузор гардида, интизор меравад, ки санаи 21 октябр дар шаҳри Тошканд ташкил карда мешавад. Филми «Аз миллион яке» бо 4 забон таҳия шудааст. В съемочном процессе участвовало более 10 тысяч человек. Это в совокупности, когда мы берем все массовки, всю съемочную группу и так далее. Ну и плюс постпродакшн, он у нас был, как сказать, не в типичном смысле, потому что звук у нас делался в Казахстане, монтаж делался в России, композиторы работали в Узбекистане, и это все проходило в режиме онлайн. То есть одни сделали файл, отправили через ссылку, через интернет. И вот таким образом мы работали. И поэтому я считаю, что эта картина, она полностью, ее можно назвать международной. Дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ барои дар сатҳи баланд доир гардидани нахустнамоиши филми «Аз миллион яке» омодагии ҳамаҷониба дида шуда буд. Сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд ҳунармандон ва аҳли эҷодро хуш истиқбол намуданд. бино ба андешаи коргардон, филми «Аз миллион яке» бо мақсади муаррифии тоҷики муваффақ дар дунё ба сатҳи ҷаҳонӣ баровардани синамои тоҷик, таҷрибаи ҷаҳонӣ гирифтан дар ин самт ва мустаҳкам намудани дӯстии халқҳо таҳия шудааст. Тамошои филм дар қасри ҷавонон дар экрани калон бароҳ монда шуд. филм бо ба дунё омадани қаҳрамони асосӣ шурӯъ мешавад. Минбаъд роҳҳои тайнамудаи қаҳрамон, афтодану хестанҳо ва дар умум сарнавишти ӯ ба риштаи тасвир кашида мешавад. паёми филм ба бинанда ин аст, ки дар ҳеҷ вақт ноумед набояд шуд ва барои амалӣ шудани орзуҳо бояд ҳамеша талош варзид. муҳтавои филмро наметавон бо як-ду ҷумла баён дошт ва мухтасар ҳамин аст, ки филм бо диди нав таҳия шудааст. агар нақ кунам гӯям саропо филми ҳаётӣ аст, фурсат кам аст. фақат ҳаминқадар мегӯям, ки филм ба одам умед мебахшад, ҷавононро тарбият мекунад ва албатта ки аз ҳама асосаш боварӣ ба худ ва ояндаи худро тақвият медиҳад. Меня зовут Макия, я приехала из Камеруна. Я очень взволнован после просмотра этого фильма. Я являюсь учителем в школе Оксфорда. Я только что посмотрел очень интересный фильм, и у меня прям шкал эмоций после просмотра этого фильма. Масъалаи нақшофарӣ ҷамъи ҳунармандон дар зери як сценарии мукаммале ки соф миллӣ аст аз тақдири як фарзанди тоҷик нақл мекунад. мо албатта муваффақиятҳои ин коргардонро дидем. хеле хуб саҳнаҳо, ҳиссиёти мардуми моро, табиати моро, сухани рост доштан, ба ваъда содиқ будан, бисёр хусусиятҳои неки мардуми моро ифода кардан ва дар ин ҳолат, дар ин асно
ҳамаи ҳунармандони хориҷи кишварро низ ҷалб карданд ки ҳамин нуқтаро ба мардумон ба тамошобинон расонанд, муваффақ шуданд. гузориши Собиддини Шаҳобиддин, Аъзам Шарифӣ ва Шоира Мубинзода барои барномаи иттилоъоти ахбор.